исми навбардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Tojikiston дар шаҳри Хуҷанд навбардор лейтенанти калони милитсияи Сангинов Наимҷон гӯш мекунад. ба фикрам хонаи ҳамсоя ба дӯст даромадагӣ. суруғи шо 32 микрорайон доми 43 хонаи 74. фаҳмида шуд. راننده BMW واسه نقلیات رو با دست راست برید. راننده BMW واسه نقلیات رو با دست راست برید. راننده BMW واسه نقلیات رو با دست راست برید. برادر ماشین با یک طرف گیری نمیشه ما با عملیات رفتی شدیم. برادر رفتن گیری تو ما به شما چیکار دارم مخی ای های کنه به جان من بتون به تمام پاگو در قهوه خانه با میخوره انتظار خوب. اول شرفی پا شنیده شد. من حتی اینو برو اومدم بروندم که علاقه به آدم نیست. من صاحب خانه خودشونم اومدم. شما اگر راه ما رو نمیگرفتید ما دوز رو در جای حادثه دستگیر میکردیم. ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. афроди бадхоҳу ҷиноятпеша барои расидан ба мақсади нопоки худ аз роҳу воситаҳои гуногун истифода баранд ҳам қобилияту қудрати милитсияи тоҷик имкон намедиҳад ки шахси ҷиноят содиркарда ё ҳуқуқ вайронкунанда беҷазо монад. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо аз фаъолияти милитсияи суғд дар ҷараён хоҳад гузошт. ошкору пешгирии ҷинояткорӣ ва коргузории соҳавии мақомот дар барнома ҷой дода шудааст. дар саҳифаи аввали барнома дар хусуси наша ҷалобӣ хабар хоҳем дод. кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ нақшаи нашаҷалобиеро барҳам зада наздик 20 килограмм воситаи нашадор мусодира карданд. пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор аз вазифаҳои афзалиятноки мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла милитсия аст ки ба хотири ҳифзи саломатии ҷомеа нигаронда шуда ҳама шӯъбаву хадамотҳои мақомоти корҳои дохилӣ новобаста аз шакли фаъолияти ӯҳдадорӣ дар ин самт сафарбар мешаванд. чанде пеш дар натиҷаи коркарди ахбороти моҳияти оперативӣ дошта бо методҳои фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд нақшаи нашаҷалобиеро барҳам зада дар ҳудуди шаҳри душанбе узви шабакаи трансмиллии нашаҷалобӣ шаҳрванд ҷаниев зиёвиддин мавҷудович соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи ноҳияи синои шаҳри душанберо боздошт ва аз ӯ ба миқдори 19 килои 250 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира карданд ки дар 40 бастаи силофанпеч нигаҳдорӣ мешуданд. боздоштшуда нишондод медиҳад ки ин миқдор мухаддаротро аз ҳаммаслаконаш шаҳрвандони ҷумҳурии Афғонистон бо роҳи қочоқ ба даст овардааст ки бояд минбаъд ба муомилот бароварда мешуданд. нисбати гумонбаршуда Зиёвиддин Ҷаниев бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ва 289 қисми 2 қочоқ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида баъди ҷамъбасти тафтиши пешакӣ бо ҳукми суд аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 17 сол дар калонияҳои ислоҳии низомаш сахт таъин гардид. мақомоти милитсияи шаҳри хуҷанд ноболиғи 16-соилаеро боздошт намуд ки новобаста аз қаблан доғи судӣ доштан дар ду ҳолат дар ҳудуди шаҳри хуҷанд дуздӣ содир намудааст. фурӯшгоҳи телефони мобилӣ ва мағозаи озуқаворӣ дар ҳудуди шаҳри хуҷанд ҳадафи яғмогарии ин ноболиғи чапдаст қарор гирифтааст.
беҳудагардӣ ва беназорат мондани ноболиғон оқибат метавонад онҳоро ба кажрафторӣ талқин карда ҳамчун ҷинояткор ба воя расанд. Чунин таҷрибаи талхро милитсияи шаҳри Хуҷанд дар амалу рафтори навраси 14-сола Садриддин Алибоев, истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор ва барои дуздӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. Ин дар ҳолест ки қаблан низ милитсия дуздиҳои ӯро ба қайд гирифтааст, аммо аз сабаби муқаррароти синнусолӣ ва субъекти ҷиноят набудан танҳо бо корҳои профилактикиву назоратӣ ӯ фаро гирифта шуда буд. Ноболиғи чапдаст кажрафториҳояшро идома дода санаи 6 сентябр аз дукони таъмир ва фурӯши телефонҳои мобилӣ воқеъ дар гузаргоҳи зеризаминии кӯчаи шарқи шаҳри Хуҷанд ҳудуди бозори Панҷшанбе 17 адад телефонҳои гуногунтамғаро бо арзиши молии 25 000 сомонӣ тасарруф кардааст. Telefonları gitsin, yaktakta gitsin. Neşe peştin. Neşe kişiyordu, sonra ancak telefon gitsin. Tam telefon gitsin ve kamerayı tıkışı bıktın. Бағайр аз 19 адад телефони тасарруфшуда ягон зарури дигар расондагӣ набошад? Сими камераи лахлахка бурафтагӣ, бо телефонҳои корношояма гиром бурафтагӣ, дери қулфча шикаста лахлахка бурафтагӣ гиром телефонҳои. дар ҳамин мавзеъ ҳамчунин суиқасди дуздӣ дар дигар мағозаҳоро низ гумон баршуда содир кардааст, аммо аз сабаби кушода натавонистани дари мағозаҳо ба мақсад намерасад. ҳолати дигари бо муваффақонаи дуздӣ аз ҷониби ӯ ин тасарруфи 1300 сомонӣ маблағи пулӣ аз хазинаи мағозаи хӯрокворӣ мебошад. гумон баршуда ҳангоми қарор доштан дар мағозаи хӯроквории азизӣ воқеъ дар даромадгоҳи бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд бо мушоҳидаи набудани фурӯшанда маблағи пулиро аз хазина тасарруф менамояд. چند مقدار مبلغ پولی گرفتید؟ 150. در نتیجه چاره‌بینی اپراتیوی و تفتیشاتی میلیسیای شهر خوجند 17 عدد تلفن‌های از جانب نابالغ تصرف شده را که قسمی از آنها فروخته شده بود رویانید که همچون دلیل شایع گناهگوری گمان بر شده را تصدیق می‌نماید. آغاز پرونده جنایتی با ماده 244 کدکس جنایتی عاقبت کجرفتاری است. ҳафтаи гузашта кормандони мақомоти милитсия ду ҷавонеро ки барои саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ дар ҷустуҷӯ қарор доштанд аз хориҷа ба ватан баргардонида ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карданд. илҳом шодиев истиқоматкунандаи ноҳияи зафаробод ва даврон каримов сокини ноҳияи деваштиҷ хоҳишмандона бо изҳори пушаймонӣ ба мақомоти тафтишотӣ ҳозир шуданд ва ҳолати мазкурро ба инобат гирифта тафтишот онҳоро аз ҷавобгарӣ озод намуд. бе асосҳои қонунӣ саркашӣ аз хизмати ҳатмии ҳарбӣ тибқи талаботи моддаи 343 кодекси ҷиноятӣ ҷавобгарӣ дар пай дорад. кормандони шӯъбаи куфтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод ду ҷавони хизматгурезро ки ҷинояти саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ ва алтернативиро содир намуда дар ҷустуҷӯ қарор доштанд бо роҳи бурдани корҳои фаҳмонидадиҳӣ аз хориҷа ба ватан баргардониданд. шаҳрванд Каримов Давронбой Эргашевич соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти муҷими ноҳияи Деваштиҷ нисбаташ моҳи майи соли 2023 ва шаҳрванд Шодиев Илҳомҷон Қодирҷонович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи шаҳраки Зафарободи ноҳияи Зафаробод нисбаташ моҳи сентябри соли 2022 барои саркашӣ аз хизмати ҳатмии ҳарбӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд. даъватнома рӯй кардан 3 бор 4 бор хеле омада натонистам. баъд аз соли 2022 моҳи ноябр парванда кушодиан нисбати ман ҷустуҷӯ додиан. баъди 5 моҳ 6 моҳи дигар кор кардаму сони омадам хеле хизмат мекунем худохоҳ. даъвати комиссарияти ҳарбиро ҷиҳати сафарбар шудан ба хизмати ҳарбӣ напазируфтан ва бо мақсади озод шудан аз ӯҳдадории ҳарбӣ тарки ватан кардан гумонбаршудаҳоро ҷавобгар кардааст. ҳоло он ки Каримов ва Шодиев ҳамчун ҷавонони солиму қобили хизмат имкон доштанд ба номи худ доғ наоварда бо сарбаландӣ қарзи шаҳрвандии худро адо намоянд. моҳи апрели солиравон даъватномаро шахсан қабул ва дар рӯзи сафарбарнамоӣ ҳозир нашудам. бо ҳамин сабаб нисбатам парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. аз карда пушаймонам ва айни ҳол омодаам ки қарзи шаҳрвандиро иҷро намоям. дар натиҷаи корҳои фаҳмонидадиҳӣ милитсия ҳарду ҷавонро ба мақомоти тафтишотӣ ҳозир намуд. ҳолати бо хоҳиши худ ҳозир шудан ва пушаймонии гумонбаршудаҳоро ба инобат гирифта парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо қатъ ва ҷавонон ҷиҳати адои қарзи шаҳрвандӣ ба сафи артиш пайвастанд. ёдрас менамоем ки дар моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид мешавад ки ҳифзи ватан ва ҳимояи манфиати давлат вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст.
идомаи барнома ҳолати дигари инъикоскунандаи принсипи инсондӯстӣ қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ин бо татбиқи банди эъзоҳи моддаҳои дахдори кодекси ҷиноятӣ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намудани афроди дар содир намудани ҷиноят гумонбар мебошад. бо ҳамин шеваи коргузорӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод ҷавонеро аз хориҷа бозпас оварда афв карданд, ки барои фаъолият дар ташкилоти экстремистӣ дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дошт. дар натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод ҷустуҷӯшаванда Дилмуродзода Дилписанд Дилмурод соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти равшани ноҳияро ки дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда барои фаъолият дар ташкилоти экстремистӣ гумонбар буд ба ҳаёти осоишта баргардониданд. маводҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоваришуда маълумот медиҳанд ки гумонбаршуда тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода тавассути паҳн кардани лавҳаҳои видеоӣ ва шаҳрнависии лайкгузорӣ шарикиву ҳамраҳии худро ба онҳо нишон додааст. ин гуна кирдори ҷиноятӣ боис мешавад ки мақомоти ҳифзии ҳуқуқ ба ӯ таваҷҷӯҳ ва дар амалу рафтори Дилписанд Дилмуродзода ҳолати ҷиноятӣ дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишударо ошкор намуда моҳи майи соли 2023 дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. наворҳое ки ба ман махол буд онҳоро падалиста карда ба дӯстонам роҳӣ мекардам. Ман намедонистам ки ин наворҳо хусусияти ҷиноятӣ дорад. ва пас аз чанд муддат падарам ба ман ҳамсӯҳбат шуд ва гуфт ки нисбати ту парванда кушода шудааст ҷиноятӣ. мақомоти милитсияи ноҳияи Зафаробод аввалан бо волидон ва дар идома бо худи ҷустуҷӯшаванда алоқаи мустақим барқарор намуда дар натиҷаи корҳои фаҳмонидадиҳӣ Дилписанд Дилмуродзода гумроҳзадагиашро дарк ва аз хориҷи кишвар ба ватан баргашт. фаҳмонидани роҳи қонунӣ бартараф намудани мушкилот имкон дод ки ҷустуҷӯшаванда ба мақомоти тафтишотӣ ҳозир шавад. пушаймонии фарзанди маро ба инобат гирифта писарамро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карданд. ҳаракат мекунем ки минбаъд фарзанди қобил шуда ба ватани хеши худ хизмат кунад. маҳз худ иқрорӣ даст кашидан аз фаъолияти ғайриқонунӣ ва изҳори пушаймонӣ имконият медиҳад ки гуноҳи Дилписанд Дилмуродзода афв карда шавад ва ҳамчун як ҷавони ояндадор тарзи ҳаёти солимро интихоб намояд. боз як ҳолати риоя накардани талаботи қонуни танзимро милитсия дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ошкор сохт. дар рӯзи корӣ гузарондани маъракаи домоталабон дар қаҳвахонаи Себарга ҳолати ҳуқуқвайронкуние дар самти танзим маҳсуб меёбад, ки нозирони минтақавии милитсия ба қайд гирифтанд. нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Хуҷанд дар рафти хизматбарии ошкоро дар минтақаи маъмурӣ вобаста гардида боз як ҳолати қонуншиканӣ дар самти танзими ҷашну маросимҳоро ошкор сохтанд. санаи 2 октябр баргузории маъракаи домоталабон дар қаҳвахонаи Себарга воқеъ дар маҳаллаи 34 шаҳри Хуҷанд мебошад ки милитсия муайян намуд сокини шаҳри Хуҷанд Малоҳат Маҳмудова маъракаи домоталабонашро бо иштироки зиёда аз 30 нафар меҳмон дар қаҳвахонаи Себарга гузаронидааст. мутаассифона маъмурияти қаҳвахона бидуни ба расмият дарурии шартнома иҷозат додааст ки чунин зиёфати серхарҷ гузаронида шавад. ҳолон ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо барои ташкили ин гуна чорабиниҳо маҳдудият ҷорӣ намуда дар моддаи 10 муқаррар кардааст ки маросими домоталабон ва арӯсбинон ба таври ихтиёрӣ дар доираи оила бо иштироки то 15 нафар бояд гузаронида шавад. аз рӯи далели ҳуқуқвайронкунӣ ошкор гардида бо дастрасии талаботи моддаи 481 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. мавзӯи дигар бо мақсади такмили маҳорату малакаи нозирони минтақавии милитсия дар риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд семинар машварат доир карда шуд. маърузаҳои методие пешниҳоди иштирокчиёни чорабинӣ карда шуд ки метавонад ҳангоми иҷрои вазифаи хизматӣ барои нозирони минтақавӣ муфид бошад. мувофиқи нақша чорабиниҳои шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо мақсади тақвияти фаъолияти нозирони минтақавии милитсия ва сифатнокии хизматрасонии онҳо бо аҳолӣ семинар машварати корӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ роҳбарият ва ҳайати шахсии шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии дастгоҳи раёсат муовинони сардори шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ оид ба хизмат нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштанд.
чорабиниро сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд генерал-майори милитсия Абдулло Навҷувонов ифтитоҳ намуда баргузории онро барои натиҷагирию баҳодиҳӣ, назорату дастурдиҳӣ ва такмили маҳорату малакаи нозирони минтақавии милитсия муфид арзёбӣ кард. Дар суханронии муқаддимавии худ сардори раёсат нақш ва мавқеи нозирони минтақавии милитсияро дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ, пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, назорати набзи криминогенӣ дар муқоиса бо дигар хизматҳои мақомоти корҳои дохилӣ фаъолу пешоҳанг дониста, бори дигар нозирони минтақавиро ба фаъолнокиву масъулиятшиносӣ даъват намуд. Мавсуф бо мисолҳои воқеӣ оиди фаъолияти нозирони минтақавии милитсия ва усулҳои корбарӣ бо аҳолӣ маълумот дод. Таъкид гардид, ки нозирони минтақавӣ симои милитсияро дар ҷомеа таҷассум менамоянд. Ҳар як корманди соҳаи мазкурро зарур аст дар иҷрои вазифаи хизматӣ пурмасъул барои саривақт баррасии арзу муроҷиати шаҳрвандон чораандешӣ намуда дар минтақаи маъмурӣ кирдорҳои зидди ҳуқуқиро пешгирӣ ва ҷиҳати ошкорсозии ҷиноятҳои содиршуда саҳми худро гузорад. Сарпарасти самти фаъолияти нозирони минтақавии милитсия муовини сардори раёсат полковники милитсия Суҳроб Қурбонзода мавзӯъҳои дар семинар баррасишавандаро шарҳ дода, ҳамзамон вобаста ба натиҷаҳои фаъолияти хизматӣ, шароити ҳуҷраҳои корӣ, сифатнокии коргузории нозирони минтақавии милитсия маълумот дод. дар идома маърузаҳои методӣ бо фарогирии мавзӯъҳои дар семинар машварат пешбинӣ гардида ба иштирокчиён манзур карда шуд. аз ҷумла натиҷаҳои фаъолияти оперативии хизматии шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсат ва хадамотҳои поёнии он дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар самтҳои пешгирӣ ва ошкорнамоии ҷиноятҳо, дастгир намудани ҷинояткорони дар ҷустуҷӯ қарор дошта, коргузории маъмурӣ, корбарӣ бо шахсони пешсудшуда ва қаблан ҷиноят содир намуда ба саҳми ҳозирин расонида шуд. муҳокимаю баррасии камбудиҳои ҷой дошта бо иштироки шахсони масъули шӯъбаву хадамотҳо ҷараён гирифта, онҳо сабабу омилҳои ҷой доштани камбудиҳоро шарҳ доданд ва барои рафъи он дастур гирифтанд. вобаста ба барномаи семинар машварат ба кормандони амалии мақомот тартиби ба расмиятдарории шиносномаҳои минтақаи хизматии милитсия, китобу дафтарҳо, парвандаҳои назоратии шахсони дар қайдҳои профилактикӣ ва ҳамкории нозирони минтақавии милитсия қарор дошта ва дигар муқаррароти санадҳои ҳуқуқӣ ва дастурамалҳои танзимкунандаи соҳавиро фаҳмониданд. ҳар иштирокчӣ имкон дошт вобаста ба мавзӯъ мулоҳизаронӣ намояд. дар ин бахши барнома таваҷҷӯҳи шуморо ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ ҷалб менамоем. барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ҳафтаи гузашта дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат амалиёти суръат роҳандозӣ шуд. оиди корбарии бозрасии давлатии автомобилӣ мутобиқи талаботҳои амалиёти мазкур гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. дар замони рушди нумои босуръати ҷумҳурӣ дар қатори дигар соҳаҳо соҳаи роҳдорӣ низ босуръат пешрафта, роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта ба истифода дода шуданд. мутаассифона баъди ба истифода додани роҳҳои ободу зебо, бархе аз ронандагон талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳро сарфи назар намуда, ҳангоми сафар ба манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ суръати ҳаракати воситаи нақлиётро аз меъёри муайяншуда зиёд мекунанд, ки боиси содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибатҳои вазнин гашта истодааст. тибқи таҳлилҳои расмӣ дар давраи сибиригаштаи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти суғд бар асари баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муайяншуда 94 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ содир гардидааст, ки бар асари он 55 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, 70 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд, ки аз ҳисоби умумии садамаҳои содир гардида 81%-ро ташкил медиҳад. бо мақсади ба танзим даровардани интизоми иштирокчунии ҳаракат дар роҳ, пешгирӣ намудани содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ, риояи талаботи қоидаҳои амалкунанда доир ба бехатари ҳаракат дар роҳ, ҳамзамон ошкор ва пешгирӣ намудани ҳолатҳои идораӣ намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ, берақими қайди давлатӣ ё бо рақамҳои бегона, хусусан аз меъёри муайяншуда зиёд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт, ки ба содиршавии садамаҳои нақлиётӣ мусоидат мекунанд. тибқи нақша чорабиниҳои шӯъбаи бозрасии давлатии автомобили раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд аз санаи 20 то 30 сентябри соли 2023 дар ҳудуду шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд амалиёти мақсаднок бо номи шартии суръат ташкил ва гузаронида шуда истодааст. ҳамзамон баҳри дар сатҳи баланд натиҷагирӣ намудани амалиёти мазкур ҳамарӯза аз ҳисоби кормандони дастгоҳи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва ротаи хадамоти роҳбонӣ дидбонӣ гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда, дар роҳҳои автомобилгарди Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ чорабиниҳои мақсаднок доир намуда истоданд, ки диққати асосии кормандон ба қоидавайронкунии дағале, ки боиси содиршавии ҳодисаҳои нохуш мегардад, равона гардидааст. инчунин бо мақсади вусъат бахшидани корҳои ташвиқотию фаҳмондидиҳӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчунии ҳаракат дар роҳ ва ба саҳми онҳо расонидани мақсади мароми амалиёти мазкур аз тарафи роҳбарият ва
ба кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар ташкилоту муассисаҳои корхонаи ҷамъиятҳои мусофиркашонӣ ва дар байни табақаҳои гуногуни ҷомеа суҳбату вохӯриҳои судманд доир намуда истоданд. зимни амалӣ намудани чорабиниҳои мақсаднок ва бурдани назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ давоми 5 рӯзи амалиёти мазкур аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ 1761 ҳолати баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёру муайяншудааш ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. аз ин хотир роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ аз кулли ронандагони воситаи нақлиёт хоҳиш ва талаб менамояд ки дар муддати гузаштани амалиёти зерин ва баъд аз он низ ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ қатъиян риоя намуда ҳеҷ гоҳ суръати ҳаракатро аз меъёру муайяншуда зиёд накунанд, зеро суръатафзоӣ паёмадҳои нохушро дар пай дорад. ин буд муҳтавои барнома барои имрӯз. бигзор риояи қонун барои ҳар яки мо одат бошад ва сарзамини тоҷикистону шаҳрвандонаш танҳо аз ҷиҳати мусбӣ муаррифӣ шаванд. ҳамкорӣ бо милитсия таъкиди дигари мост ки метавонад ҷамъиятро аз ҷинояту қуввайронкунӣ эмин дорад. чун ҳамешагӣ ҳайати шахсии милитсияи суғд солимии ҷисмонӣ ва хушрӯзии хонаводагии шуморо хоҳон аст. то дидори навбати хайр.